Президенти Украина Петро Порошенко ба қонуне имзо гузошта паймони дӯстии кишвараш бо Русияро хотима бахшид. Раҳбари Украина дар изҳороти ин иқдомро шарҳ дод. худдорӣ аз тамдиди паймони дӯстиро ҳамчун ҳодисаи алоҳида баррасӣ накунед. Ин бахши аз стратегияи мост ки ҳадафи он қатъи равобит бо гузаштаи мустамликавӣ ва самтгирӣ ба тарафи Аврупо мебошад. паймони дӯстӣ ва ҳамҷавории Украина бо Русия 31 март ба поён мерасад. 6 декабр вакилони мардумии Украина ба хулосае расиданд ки аз тамдиди паймон худдорӣ мекунанд. паймон дар соли 1997 ба имзо расида бар пояи он Русия ва Украина уҳдадор шуданд ки тамомияти арзии ҳамдигарро эҳтиром намуда тағйирпазир набудани марзи муштараки миёни ду кишварро тасдиқ мекунад. дар ин санад ҳамчунон гуфта мешавад ки ду кишвар равобити байни ҳамдигариро бо эҳтироми соҳибистиқлолӣ ва ҳалли ихтилофҳо тавассути васоили осоишта бидуни истифода аз нерӯ ташкил хоҳанд кард. нерӯҳои ҳукуматии Украина сар аз моҳи апрели соли 2014 дар шарқи ин кишвар бо ҷудоихоҳони рӯ ба Москав даст ба гиребон ҳастанд. пеш аз он Русия нимҷазираи Қрими Украинаро ишғол ва ғайриқонунӣ ба қаламрава шомил кард. Москав даст доштанаш дар умури дохилии Украинаро рад мекунад, вале дар моҳи ноябри соли 2016 додгоҳи байналмилалии ҷиноӣ низоъҳо дар шарқи Украинаро муноқишаи байналмилалии мусаллаҳона миёни Украина ва Федератсияи Русия унвон кард.